эмомалӣ раҳмон президенти тоҷикистон гуфт нақшаи бозгардонии 500 шаҳрванди кишвар аз паноҳгоҳҳои сурияро доранд. дар ду паноҳгоҳи сурия беш аз 500 зану кӯдаки тоҷик нигаҳдорӣ мешаванд. онҳо ҳамсарон ва кӯдакони ҷангҷӯни созмони тундрави доиш ҳастанд ки пас аз шикасти ин созмон ба дасти нерӯҳои курд асир афтоданд. эмомалӣ раҳмон гуфт 89 кӯдакро аз ироқ баргардониданд ва талоши бозгардонии занону кӯдакони боқимонда аз сурияро доранд. эмомалӣ раҳмон ки рӯзи 9 апрел бо сокинони Исфара суҳбат мекард, аз пайвастани ҷавонони ин шаҳр ба гурӯҳҳои ифротӣ нигаронӣ кард. Исфара ноҳияе бо аҳолии беш аз 200 000 дар шимоли Тоҷикистон дар марзи Қирғизистону Ӯзбекистон ҷойгир аст ва мақомот онро яке аз минтақаҳои аз лиҳози мазҳабӣ осебпазири кишвар унвон мекунанд. дар рӯйхати афроди таҳти ҷустуҷӯ ки онро Бонки Миллӣ нашр кардааст, беш аз 100 сокини Исфара бо гумони ширкат дар ҷангҳои кишварҳои хориҷӣ ҷустуҷӯ мешаванд. қаблан аз рафтани ҳудуди 20 сокини деҳаи чорқишлоқи ҷамоати шаҳраки ин ноҳия барои ҷиҳод дар ҷангҳои Сурия гузориш шуда буд. гурӯҳи Давлати Исломӣ соли 2014 қисмате аз ҳудудҳои Сурия ва Ироқро зери назорат гирифт ва онҷоро хилофати исломӣ эълон кард. дар он сол ва чанд соли баъд бештар аз 2000 шаҳрванди Тоҷикистон ба Сурияву Ироқ рафта ба сафи гурӯҳҳои тундраву террористӣ ба мисли Давлати Исломӣ пайвастанд. ҷангҷӯёни зиёди тоҷик кушта шуданд ва занону кӯдаконашон онҷо бева ва ятим монданд.